ҳамада салом алайкум дӯстон, хуш омадем ба VIP канал SM Palang VIP ва номи барномаи имрӯза чунинай. Алоқаи ҷинсӣ бо модар ё ин ки алоқаи ҷинсӣ бо писар ин кори шахсияй. Ну нахер. Отец. Барои чӣ чунин ном дора барнома, дар давоми барнома мефаҳмем. Ва дар рафти барнома ҳамихе саҳнаҳое ҳастае ки ман бояд сухангӯии худи шахсое ки дар ин ҳодиса иштирок кардагиянд бояд тарҷума кунам. Ва дар вақти тарҷума кардан, мисол писара мепурсанд ки бо модарат чӣ кор кардӣ, модара мепурсанд ки бо писарат чӣ кор кардӣ ва шавҳара мепурсанд ки ҳамсарата чӣ кор кардай. Вақте ки ман тарҷума мекунам, агар ба мисли худи ҳамо тарҷума кунам, мисол ман бояд ки ҳамин хел рабт бутам ки яъне ки шунавида мешавад ки гӯё хеле мефаҳмед охӯ мисол мегам модарам фалон беҳмадон, аммо ин хел чиз ҳатто агар тарҷума боша аз даҳани ман намебарояд. Чӣ гунае ки медонин, ман лангули нестам ки бихезам модари хидматаш кунам. Атата чанд свор шуда хеле душмон мекунӣ. Любой танагу ма последний ча бошам. Зами хотир ман каме тағйир метам дар вақти тарҷума кардан ҳамин масъалаҳоро шумо аллакай бифаҳмед ки ман чӣ дар назар дорам. Вақте ки ман тарҷума кардам шавҳари ин зана, шавҳари ин зан намега ки ҳамсараму, балки мега ки лангули ин кора кард ва дар назар дора бифаҳмем ки ҳамсарша мега. Агар ки писарша бипурсам бо ки ин кора кардӣ ва мисол нисбат ба модараш, писараш модараш ҳамчун модар не, балки очаи гиндимурод мега. Агар модарша пурсанд, тарҷумаи модарашда писарам намега ва мисол гиндимурод мега. Шумо фаҳмидем ки писарша дар назар дора. Ва як огоҳии дига дӯстони азиз, ин барномаро бо ҳамроҳии кӯдако тамошо накунед. Бале медонам ин барнома дар YouTube намебарояд, дар VIP канал мебарояд, лекин бо вуҷуди баъзе обуначиҳо ҳастанд ки бо ҳамроҳии кӯдако ҳам тамошо мекунанд барномаҳои VIP канал. Дар умум барои тамоми одамо хубай, фоиданок аст, лекин ин барнома не. Реаксияҳоро фаромӯш накунед ва мо боша оғоз мекунем барномаро. рӯзи ҷумъа 5 июли соли 2024 шаҳри Бонои штати Арканзаси Амрико. Даиҷа даҳшатай мард. Ман як кор омадам блангули бо бачаи худаш гӯяк дора. Ба ростӣ? Моҳи декабри соли 2002 Дэниел Кристела як мушт мезанад ки ӯ ҳамҷа ховай брадарак кушо хатиш гап зад. Ягон кас аст? И полисай. Хонум? Бале мард. Дамиҷа. Мисс Кристел. Ман ӯро бо писари худаш қабидам. Ба худо қасам гуфтаистам. Хонуми Кристел? Кунаш лиш духушош кушдаги дар дурунаш боша ба нани бачааш. Маро накаш илтимос. Ман аз нас зиёд дур намерам. Вай бля, ин даҳшатай даҳшат. Танҳо хардаву ду кас мондем. Басай, ма тамом дига. Ман тамом дига. Брай дин нахуй. Бас, тамом, бро. Ин бародари ман, ту чиқай қанч. Тамом, ором шай бача. Брай дин нахуй. Тамом. Кира гирияша тарҷума мекунам, ман наметавонам гирияро тарҷума карда. Маҳа, он хеле ғалтидама. Брай дин. Хуб айни замон кӯмак фиристен, ман дар инҷа муноқиша дорам. Мо туро дӯст медорем. албатта ки дар модар даст бардоштан ин кори бадай, лекин дар чунин модар ман намедонам ки модарам шуморда мешавад ё ин ки не. Ойнара нақаб. Чӣ мехоҳӣ ту? 524 чӣ гапай? Чӣ? Як сония. бале, як каса дастгир кардем. Дар ин ҳолат писаре ки ӯра аз се ва пулис дар вақти ана ҳамихе пурсиданшон ҳамин саволҳоеро метиҳанд ки баъдан лозим мешавад. Яъне чӣ? ва фикр мекунед чаро чунин одами солим дар дохили ин оила қарор дорад. очаи гиндимурод дар бараш, аммо боша дар нишастгоҳи қафои мошин. Мара хоб бурдага каме чизи баъдан ки ман шунавидам, чӣ гуна очаи гиндимурод нолиш кардаистае. Ман дидам ки эзори ӯ поён кардагия ва ҳама чиз. Агар ки ин қадар нафратангез боша ин кор барои ӯ чӣ гунае ки худаш вақте ба модараш ҳуҷум кардан ин гапа гуфтак, пас чаро барои ӯ нафратангез набуд гӯш кардани ин садоҳо ва чӣ рух додак бо шумо? Агар ки ростша бигем, танҳо розигии дуҷониба. Розигии чӣ? Тавҷа чӣ кор мекардем бо очаи гиндимурод? Чизе ки набояд мекардем. Юха гуноҳи нестай. Зан намедонам ира модар гуфта намешавад, танҳо зан мегем. Модар танҳо дар ҳолати тифл ба дунё овардан модар намешавад, чунки харам
ба дунё меорад. чӣ гунае ки дар аввали барнома гуфтам дӯстони азиз, ин барнома аз YouTube канал нест, балки аз VIP канал ай. ссилкаи VIP канал дар якум комментария закрепи чидагиае. ва ҳамчунин дар охири видео як давра дар рӯи экран мебарояд ки шумо метавонед аз уҷа вориди VIP канал шавед. агар ки муҳлати регистратсияи шумо ба поён расидагӣ бошад, бо роҳи осон ба хоси алло бехатар ва бедепорт рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед аз тамоми шаҳрҳои Русия дар муддати 24 соат тавассути самолёт шуморо ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. чипта ба ҳар ду тараф дар боло ин ронандаҳои бо таҷрибаи таксиҳое ки ба шахсҳои беҳуҷҷат дар сарҳад кӯмак мекунанд. ҳамчунин бо тавассути ин рақамҳо шумо метавонед ки чиптаҳои ҳавопаймо ва ё ин ки роҳи оҳан ба тамоми ҷаҳон бо нархи дастрас ба даст биёред. ва дигар мушкилиҳое ки дар муҳоҷират ба пеш меояд ба мисли тафтиш кардани ҳуҷҷатҳо, запрет ҳаст, нест, дигараш, яъне ки бародаро гап занем агар дрози бад мешавад, хубтараш маълумоти бештарша аз худшон бигирен. рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кунед.